сафар кардам ба он шаҳре ки сангу хоку обаш, кӯдаку пираш, ҷавону марду номардаш ва ҳатто бомжҳои масту бадбӯяш ва ҳам алкулии бадгӯю бадрӯяш намехоҳанд дидан ранги моро дар замини хиш, вале ман зин ҳама сарфи назар кардам, бале худро ба нодонӣ задам маҷбур. гаҳе кар будаму гаҳ кур, чаро ки ин замон оина муҳтоҷ бар хокистари инҳост. зибас музди маоши тифлакон дар кишвари инҳост. зибас ки нону оши тифлакон дар кишвари инҳост. бубахшо эй ватан модар, агарчи дӯст медорам туро бо ҷон, вале фарзанди худро дӯстар дорам. агарчи ту маро зоди, пару боли расо додӣ, раҳи фардом бикшодӣ, вале имрӯз роҳамро дигар кардам, нигоҳамро дигар кардам. бубахшо сарпаноҳамро дигар кардам. шабонрӯзӣ намози ишқ мехонам, намози ишқи ту, ёди ту, номи ту. намозамро набошад ҳеҷ таъхире, намозамро набошад ҳеҷ тағйире, валекин ҷонамозамро дигар кардам, валекин саҷдагоҳамро дигар кардам. ватан, ту қиблаам ҳастӣ. ватан, ту қибла мемонӣ ки ҳаргиз қибларо дигар нахоҳам кард.